ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Диҷей. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. Айни замон дар ноҳияи Рӯдакӣ гардиши фабрика қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Мосичуншашум микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Бисёр бад гап мезанем. Рафт. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯши мо дар 5 ошёнаш ҷойгир мебошад. Бинои навастройка, хона таъмири нав дорад. Баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас некадаги нест. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат аст. Хона 4 та треза дорад дӯстони азиз. Ҳама ҳуҷраҳош ва ошхона треза доранд. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Бениҳоят варианти хуб аст, нархашам хуб. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳ, роҳ рафт дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, хона чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. трезои хона ҳам бари биноя тарафи фабрика нигоҳ мекунанд, ҳам тарафи раҳи калона нигоҳ мекунанд. Дар наздикии хона ҳама чизҳои дар кори албатта ки қарор ҳастанд, аз ҷумла коллеҷи тиббӣ, мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. Бо транспортам умуман мушкиле нест. ба тамоми минтақаҳои шаҳр ва ноҳияи Рӯдакӣ рафта метавонем. Ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона, 2 та треза дорад. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки ҳаст хона, ҳамин хел фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Яъне кухни, гарнитур, мошинаи ҷомашӯӣ ҳамаш меистад. Марҳамат, бозорчаи фабрика ва раҳи калон. Ҳамин 100 метр аст то раҳи калона. Дар ин ҷо бошад ҳаммом. ва ин чӣ хеле ки гуфтем, ҳоҷатхона. Нархи хона бошад дӯстони азиз 390 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад. фавран, яъне срочно фурӯхта мешавад. Ба соҳиби хона срочно пул лозим аст, барои ҳамин фавран аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Диҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ниҳояги боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, духонагаи пурра ҳаст. дар 5 ошёнаи бинои навастройка. Бино аз 6 ошёна иборат аст, лифт надорад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. Барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.